Ина бародарои бақайёшай 5700 сомон. Оли асолаш даги нест, 5700 сомонш мегам. И бозор чанд шикан? Бозор 52. Бозорда 5200 шикан додагиш нест. Бақайёш. Бақара 5700 мега, бозорда 5200 надодаш. Ака ира чанд мегӣ? 52 мегум, хай муомила мекунем. 5200 сомон. Ё бақача ая? 5200 сомонш мега, боз савдо меша. И бозор чанд шикан? Бозор ҳар хел мега. Тақрибан 47, 48, 4700, 4800, ай 4600 болош кайсан бародаро додагиш нест. Ай бозор фураш 4.5 та мега. Ира чанд мега ака? Ина ира 5700 сомон мега бародаро. Ира бозор чанд кард? 5200 ирам бозор кард бародаро, дақиқа додагиш нест. Қачаҳо ёш ёш. Ина бародаро, ин бақара 5000 сомонӣ мега, бақайёш. Ин бозор ягон нарх шикара кард? 4300 сомон бозор кардаш, додагиш нест. 5000 сомониш мега ина бақа. Бақайёш. Тағои ғинаҷина чанд меге? 6. Ғинаҷини ёшай 6000 сомониш мега. Ин бозор чанд шикар? Бозорда 5300 сомон шикар бародаро. Дақиқа додагиш нест. Тағоиҷон бақара чанд меге? Ин бақарам 6000 сомонӣ. Ин бозор чиш кард? 4900 сомон бозор кардаш, дақиқа додагиш нест. Бақаи алай соз. Тағоиҷон чандш меге? 4.5. Не бақаи ёша 4.5 сомон мега. Ин бозор чандш кард? 38. Нера 3800 сомон. 3800 сомониш мега. 3800 сомон. Хай одамизод ака кор накунӣ намешава. Ира пурсидам. Тағоира чанд мега ғинаҷина? 5.5? Ҷина 5.5 сомонӣ мега. Ин бозор ягон нархш кард? 51? 5100 сомонаш кард. 5100 сомон бозор кардаш, додагиш нест. Ина бародарои ғинаҷин чандш мегӯй ака? Ина ғинаҷина 3000 сомонӣ мега. Ира бозор чиш кард? Тақрибан то чанд кайсане? 2700, 2800 бародаро бозор кайс ҳасташ, дақиқа додагиш нест. Иша чанд мега ака? Иша 7.5. Ина 3500 сомониш мега. И бозор чанд чикар иша? 28, 27, 28 бародаро бозор кайс ҳасташ, додагиш нест. Тағоиҷон ира чанд меге? 24. Бақача ё? Ғанаҷинаи 2600 сомониш мега. Ира бозор чанд кард? 2350 сом бародаро бозор кардаш, дақиқа додагиш нест. Не, не, ака диёр намеояд одам. Ира чанд мега ака? Ина ғанаҷина 3000 сомонӣ мега. Ира бозор ягон нарх кард? То чанд? 2600, 2700 бародаро бозор кардаш, дақиқа додагиш нест. Ака, ака ира чанд меге? 3000 сомониш мега. Ғанаҷина ё? Ғанаҷина 3000 сомонӣ. 23, 2300, 2400 бозор кайс аст бародаро, дақиқа додагиш нест. Ғанаҷина чанд гуфтаиси ака? Инак 5.5 кардааст. 5000 сомониш мега бародаро, бозорда 4.5 кард, надодаиш аст. Савдо шудааст? Бобирда 4200 пурсидаисан, надодаисан. Тағои бақара чанд гуфтӣ? 5500 сомон ин бақара мега. Тағоиҷони бозор ягон чизш кард? 5200 сомон бозор кардаш, дақиқа додагиш нест. Қайёш. Иша чанд мега як? 53, 5300 сомон. Хайёш. Ай ғнаҷим даст бародаро 5300 ғнаҷим даст. Бахшиш нав дидемиш ғнаҷим даст. Раҳмат калон тағой ҷон. Ира чанд мега тағой? Не, нагирифтам. О, узбак буд. Чандш мегӯира? 3700 бозор кайс асташ. Иша чанд? Бозорда? 5900 бозор кайс асташ бародаро, дақиқа додагиш нест. Иша чӣ? 37? Ишам 3700 сомон. Бародаро нархи наво. Неғнаҷина 3600 сомон мега. Ира бозор чанд кард тағой? Бозор 3350. 3350 сом бозор кайс асташ, дақиқа надодагиша. Ғнаҷина ки ёш. Акай ғнаҷина чанд меге? 43. 4300 сомони ғнаҷина мега. И бозор ягон нархш кард? Чандиш кард? 36? 3600 сомон бозор кард бародаро, дақиқа додагиш нест. Иша чанд меге? 5,5 сомониш мега. Иша бозор чанд кард? 45. 4500 сомон бозор кардш бародаро. Нархнавои ғнаҷино. Ира чанд меге ака бихара? 4800 сомони биқачай. Бозор чанд чикар? 4200 бозор кардш. Дақиқа додагиш нест. Ина нархнавои биқача. Ира чанд мегӯй ака? 4 мегӯй. И бозор чанд чикар? 3600 ин ғнаҷина бозор кард. 4000-ш мегӯй. Бозорда 3600 шикан бародаро додагиш нест. Ғнаҷини ёш. Раҳмат калон ака. Тағойҷон чандш мегӯй ира? 48 мегӯ арзон мешавад. 4800 сомон. Салом алейкум. Камера ки дем. Чандш мегӯй? Ҳар чиз 10000 гезам камераш гӯ. Чандш мегӯй? 48 мегӯ. 4800 сомонш мегӯ. И бозор чанд чика? 42 ка. Бозорда 4200. Ина бародаро. Ғнаҷина. Иша чанд меги ака? Ишам 48 мегӯ ака. Ҳамаш я нарх? Ишам худаш одами хуби. Ишам худаш 42. Ин 42 худаш кадаган худаш. 4200 бозор касш мега додагиш нестам. Ҳар сеш як нархай бародаро. Ғнаҷинам ҳар сеш. Ҳар сеш. Раҳмат калон ака. Чанд мегӯй ака ира? Салом алейкум. 5300 сомон. Бозор чанд чикар? Бозор 46 47. 4600 4700 бародаро бозор кайс асташ дақиқа додагиш нест. Тағойҷон чандш меге? Ғнаҷина ё? 5000 сомониш мега ина ғнаҷина. Бозор чанд чикар? 45. Ту диёр намеёй ака. Не, диёр намеёй мегум. Бо тари ус рафтайса диёр намеёй, одам диёр намеёй абеташиш. Бозор чанд чикар гуфтӣ? 44 45. 4400 4500 додагиш нест. Нарх. Ака ира чанд мегӯй биқачара? Ира ака 49 мегӯм савдо мекунам. 4900 сомон ин биқача. Бо арзониш. И бозор чанд чикар? Бозор 45 додем. 4500. Иша чи ака? Иша ака 43 савдо менем. 4300 иш бо савдо мешава. Бародаро. И бозор ягон нархш кард? О, ира 4000 кан. Бозор 4000 кан додагиш нест. И калонуш ғнаҷина я? Э, биқайшам. Ишам биқай, иша чанд меге? 5000 ака 48 кан. Ина ира 5000 сомон мега калона. Мега 4800 бозор кардаш додагиш нест. Биқай калон. Ина бародаро, ғнаҷинако иша 3500 сомонӣ мега. Ира бозор чанд кард? Иша бозор 3150. 3150 сомониш кард ин ира. 3500 сомониш мега, бозорда 3150 сомониш кард додагиш нест. Иша чанд мегӯй ака? Иша ҳами 45 теста, 41 еста. 4500 сомониш мега, бозорда 4100 шкан бародаро додагиш нест. Бахшиш бародаро, одам бисёре намешава айдури камера. Иша чанд мегӯй акаҷон? Не, ғнаҷина 5000 сомонӣ мега. И бозор чанд шка? 45. Бозорда 4500 сомонӣ шкан бародаро. Раҳмат калон ака. Ака, ира чанд меге? Ғанаҷина ё ғанаҷина 5500 сомонӣ мега. И бозор чиш кар, ягон нарх ка? 46, 47 бозор қайсиш, бародаро. Раҳмат калон, ака. Акаҷон, ира чанд меге? Инаи ғанаҷина 3600 сомон мега, бародаро. И бозор ягон нархш ка? Бозорда 3000 шкан, бародаро, дозакиш нест.